имомҳои аҳли суннат вал ҷамоат мин ҷумла имом Абу Ҳанифа, имом Молик, имом Шофиӣ, имом Аҳмад, инҳо ҳеҷ гоҳ чӣ хеле ки шайхулислом раҳматуллоҳ алайҳ инро дар китоби нафиси худ Рафъул Малом ан аимматил аълом як китобе доранд, Рафъул Малом, бардоштани маломат аз имомҳои машҳур, яъне 4 имомҳо. хилофе ки байни инҳо мешавад ку баъзе инсонҳо масалан имом Абу Ҳанифаро бад мебинад ва баъзе ҳанафиҳо бениҳоят мутаассиб ҳастанд, имом Аҳмаду имом Шофииро бад мебинанд. ин нодуруст аст. шайхулислом ибн Таймия дар мазҳаби Аҳмад буданд дар ибтидо, баъд буромадан аз мазҳаб, барои он ки муҷтаҳид шуданд аз 4 мазҳаб ва зиёда аз 4 мазҳаб, тамоми мазҳабҳои на фақат аҳли суннат, мазҳабҳои ботилҳо ва мазҳабҳои яҳуду насорою мушрикҳо ҳама мардумро одоту мазҳабу анъанаи расму оини онҳоро омӯхтанд, медонистанд. гуфтанд ки Рафъул Малом, мо бояд маломатро бардорем аз имомҳои машҳур, яъне ягон дар ҳамин китоб муқаррар карданд ки на имом Абу Ҳанифа, на имом Молик, на Шофиӣ, на Аҳмад дар ягон мавзеъ қасдан хилофи Қуръону суннат амал карданро ҳеҷ гоҳ намекунад. ҳар як иҷтиҳоде ки кард ба ҳақ наздик шавем, ба Аллоҳ таоло ба ҳукми Аллоҳу Расул мувофиқ шавем гуфта иҷтиҳод карданд.